یاد بدان دل داده ویدیو ببرم با این اونو وای فای چی خیلی میشه مال به مسلم 16 نفر چی گپ خبره زن تاویل ملانداری ای ساعت سب بوزی برادر ما کمی برادر نیست لا خبیزه با کی اونا شوبانا نمیفهمش ریشو توش میکنی چی نه tak Smo, danami agam kasana rasidam ay poyon akhorat doro. Ad deunai. Чё вы намеги аккурат накан бародар та ҳеч нагуфтад? Барои чӣ намеги? Ман аккурат кардам мана мебинед шумо. Акине охи бародар ҳамаро ба як чашм нигоҳ кунед ман бугум ки хай ҳо шумо бародаред. Салом алайкум бародаро. Бародаро ман чӣ хел ман тана нагуфтам бахшиш. Бародаро ҳамҷа лайк бизанед паделитса кунед. Миллат дами натури ма ҳамин маён. Қавачай хушрӯ будаам. Салом алайкум худат ҳамин хел безеб бошӣ айби телефон чӣ шерила. Варис ая мегум бачаҳои 50-50 чӣ ти бародар ма хел безеб мегӯтӣ. Ама дар шуруш аз электричка бизанам ҳамо касоне ки даштам. Тамом мара даштам кард ман даштмонош кардам. Тамом бародар. Мара аққурат кард ман аққуратш кардам. Накунедтон. Мара нарасем ман намерасам ишкомтан. Мара мерасам ман мерасам. Тамом. 21 нафар бародаро бозӣ рафтесай медонену дар магазини Золотая вода бозӣ рафтесай. О кадам 5000 то 5000 харид мекуна номш нависта мешава. Ин хеле телефон, ин хеле телефон. Ташо ҷоиза 10 тайга наушника 10 тайга соат я. Поҷа 22 та короче падарка то 15 ин мои миомагира вақт ра дафша маймун Абдулла Абдулла ти ки боша Абдулла аққурат кана намефаҳмӣ. Мана намешиносем, ман ягон тата намешиносам. Барои чӣ аққурат мекавошед мара?
касан лабо ҷо дорем рақамҳои телефонро неста гун модератор ҳаминҷа неста бинависа ана ягон модератор қаба чайхушнуна тури худам гаррани мақушну хоб бародаро салом алейкум мама каса турубеца всё чёрный вот абдурасул правильно говорит бародаро кам дар бораи дорувои гиёҳӣ агар савол боша марҳамат мо тайёрем ҷавоб бидем хоб дар нота телеграм медурай ай телеграм рост меои салом граница самолёт ҳастай манҷа кирам он раянара чихе биёем нигоҳ кунед бародаро ҳо ҳастай ки фурқат калуко салом алейкум ва алейкум салом нави кия бубои лангана сагай 8920 баъд омӯзиши ютуб мемонумо чӣ ки шерина ана чӣ ки времени назначен модератор ма мемонумо номер бинавис часпиде 10 мега била связ дата дору ҳаст барои сере гера ба қувват кардан о бародар ман нави мондумуд ки омӯзиши ютуб мондумуд чӣ ки шеринар ана номер бинавис тамхелиай номера бинавис 8926 856 1415 дар эфир бародаро чӣ хеле эҳсосиён дар эфир мад ромам ӯ бромад бара аз вообще плохо номерои границара парт бародаро нигоҳ кер дар эфир ман омадам субҳаналло ӯ як силка мада дуроӣ кард савол дар бораи дору таҷога тӯбакам таҷога дуруст каштагим як силка мада дуроӣ кард беҳад часпидесамо кадом закрепит карда намешавад ӯ мекунад закрепит ҳозир ман биромадаестам ҳамиҷа